фариштамо файзуллоева сокини 62 солаи бохтар имрӯзҳо серташвиш аст. гулпарварӣ бо таҷриба лолаҳои ҳоландӣ кишту парвариш мекунад. ӯ яке аз масъулони гулзору зебо кардани шаҳр ба наврӯзи байналмилалӣ аст. گل پرورش میکنیم، کلوب میکنیم، تو ساعت 6-7 کار میکنیم، شبونه روزی هم اگر جو شب کار میکنیم. نوروزی ای پیش اومده شده کارمو بسیاری بده. ба фариштамо файзуллоева даҳҳо бознишаста кӯмак мекунанд. садҳо ҳазор лолаҳои ҳоландиро ҳукумати бохтар қурғонтебаи собиқ аз хориҷ харидааст ва бояд то рӯзи наврӯз дар хиёбонҳои шаҳр кишт шаванд. шаҳри бохтар то чанд вақти пеш қурғонтепа буд. бо иваз шудани номаш зоҳиран тағйир мекунад. инҷо бунёди иншооти дигар барои таҷлили наврӯз идома дорад. аз ҷумла майдони парчами миллӣ воқеъ дар шафати майдони исмоили сомонӣ. дар масъалаи ки дар ҷашн гирифтани наврӯз имсол нисбат ба солҳои пешин куллан фарқият дорад. зиёда аз 90 метри мукабб об дар ин шаршаро истифода бурда мешавад ки ин ҳамаш аз як санъати меъмории хоси мардуми тоҷик мебошад. дар шаҳри бохтар биноҳое ки аз замони шӯравӣ рангубор нашуданд сурати худро дигар мекунанд ва бори аввал аст рангашонро тағйир медиҳанд. дар миёни дигар афроди серташвиш донишҷӯён ҳам ҳастанд. абдуваҳо барои баромад дар варзишгоҳи марказӣ омода мешавад, чун барномаи калони фарҳангӣ онҷо сурат мегирад. нақша ҳар хел ҳар гуна рақсо парчам вардоштану дигар чизора. бохтар яке аз 3 шаҳри кишвар аст ки ҷашнҳои бузурги наврӯзии имсола онҷо сурат мегиранд. душанбе ва панҷакент ду мизбони асосии дигари наврӯзи имсола ҳастанд.